хонаи арзон мегуфтед? Ина марҳамат. Яххонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо нархи ҳамагӣ 168 000 сомонӣ дар доми навастройка ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, ҳамаи шароито дар пеши хона ҳаст. об, барқ ҳамавақта, ҳуҷҷатош техпаспортай пешушда ҳукумати райони Рӯдакӣ, бозор, мактаб, беморхона ва мағозаҳо қарор доранд. Дӯстони азиз, хона як хонага мебошад бо масоҳати умумии 35 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж, кадоме надонад, ин таги якумо шонаи бинои навастройка мебошад. Полу подвал треза дорад. Дӯстони азиз, доми 6 этажа мебошад. маркази ноҳияи Рӯдакида ҷойгир аст. Як хонаи калон аст, метонен ду хонашам кунед. Нархаш ҳамагӣ 168 000 сомонӣ. боз камтар муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Айпеши Дом тамоми маршруткаҳои район мегузарад. хади раҳи калон мебошад. Минтақаи беҳтарин. боз такрор мекунем, Дом техпаспорт дорад. барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. бо нархи дастрас соҳиби хонаи худ шавед. хотир расон мекунем дӯстони азиз, суратҳое ки дар рӯи экран дидем ба мо соҳиби хона равон карданд. мо дар эълон гузоштем. ин суратҳоя мо худамон нагирифтагием. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.